салом дӯстон, инак марҳилаи яккашниҳои ҷоми ҷаҳон ба итмом расид. Ду рақобати охир дар ин марҳила исми ҳамаи 8 тими беҳтаринро маълум кард. Ниҳоят як натиҷа то як андоза сенсатсионӣ шуд. Як гурӯҳ бар ин назаранд ки аз идомаи мусобиқа маҳрум гардидани Испания ҳангома аст. Аммо Марокаш муборизаи ҳақиқӣ кард ва таври арзанда ба марҳилаи баъдӣ рохат гирифт ки ин барои арабҳо ва тимҳои қораи Африқо воқеаи таърихӣ аст. Дар рақобати охир мо даъвогари дуюми медалҳои тиллои мусобиқа дидем. Португалия нишон дод ки воқеан Бразилияи Аврупо аст. Дар ин бозиҳо рӯйдодҳои зиёд буданд ки мо ҳоло онро шарҳ медиҳем. Рӯзномаи ҷаҳонро фақат дар канали мо пайдо карда метавонед. Барои ин бояд подписатсия кунед ва лайк ба ҳамин видео. Мо бо дили гарм корро идома медиҳем. Дар ин фурсату фосила плей-оффи ҷоми ҷаҳон дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолиб дар даври якчорниҳоӣ интизор аст. Мунтахаби Нидерландия кӯшиш мекунад Мессиро бо Аргентина аз роҳи мусобиқа бенасиб гардонад. Мунтахабҳои Англия ва Фаронса байни худ қуввозмоӣ карда мефаҳманд ки кадомашон сахттаранд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро интизор аст? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии Испания ва Марокаш дар худ ангезаҳои бузург дошт. Якум таърихи муносибати кишварҳо водор мекард ки ба ин бозӣ диққати ҷиддӣ диҳем. Дуюм бояд маълум мегардад ки Испания бозиро аз ҷопон қасдан бохт то олмон ғалтад ва худаш роҳи осонтар дошта бошад ва ё ҷопон он ҷо воқеан дастаи сахттар буд. Аз оғози рақобат маълум гардид ки он ҷо намояндаҳои Осиё арзанда ғолиб шуданд ва ягон нақшаи зираконаи Луис Энрике набудааст. Яку якбора гирифта бар муқобили кӯли футболи муосир бо тикитакаи худ баромада намешавад. Тикитака Энрике титу пора шуд, на тикияш монду, на така. Испаниҳо танҳо тӯбро идора мекарданд ва бозиашон ба як сурати алоҳида монанд буд ки дар он дифоъгарон кӯшиши тӯбро гузарондан ба хати нимҳимоя доранд. Ҳамлаҳои Марокаш ба маротиб хавфноктар буданд. Дар экстратайм шогирдони Энрике имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд, вале бенатиҷа. Дар пеналтиҳо маълум мешавад ки испаниҳо ва ҷопониҳо як мактабро хондаанд. Бисёр пеналтиҳои қулай барои дарвозабон ва Марокко бо ҳисоби 3-1 дар силсила зарбаҳои пеналти пас аз бозӣ ғолиб омад. аввалин маротиба ин дастаи африқоӣ ба марҳилаи чорякниҳоӣ баромад. Голи ғалабаоварро Ашраф Ҳакимӣ зад. ҳамоне ки дар Мадрид ба дунё омадааст, дар дастаи Реал дарси футбол гирифтааст ва ба ҳайати наврасони Испания даъват нашудааст. Ҳакимӣ далелан давлати худро шикаст дод. Бозингарони Марокаш баъди ин ғалабаи таърихӣ бо иштироки ҳамаи даста сар хам карданд, сажда карданду яке аз расмҳои беҳтарини ин мундиалро ба вуҷуд оварданд. баъди ин ҳангома аз бозии Португалия ва Швейтсария ҳам сенсатсияро интизор шудан мумкин буд. Аммо ҳангома ҳамин шуд ки Роналдо ба ҳайати асосӣ роҳ наёфт. Ба ҷои ӯ Рамош ном бозингар аз Бенфика ба майдон омад. ин бозингар кореро кард ки Роналдо ва Месси танҳо дар хобашон диданд. ҳамлагари 21-сола дар плей-оффи ҷоми ҷаҳон хетрик кард. ҳисоби 6-1 ҳатто каме раҳми шахсро ба Швейтсария меорад. дастаи хеле бо низом дар хати дифоъ лах-лах шуд. ҳатто Пепе 39-сола гол заду солмандтарин муаллифи гол дар ҷоми ҷаҳон шуд. Рафаэл Гереро ҳам ба задани гол даст ёфт, аммо аз байни 6 голи бозингарони португалӣ метавон голи Рафаэл Леаоро алоҳида ҷудо кард. ҳамлагари ҷавони Милан пас аз ба майдон омаданаш голи хеле зеборо ба самар расонда мавқеи Роналдоро боз тангтар кард. худи Криштиано ҳам дар ҷараёни вохӯрӣ ба майдон омаду чанде бозӣ кард. акнун Сантуш бозии Португалияро бе Роналдо дид. дар марҳилаи навбатӣ Криштиано дар ҳайати асосӣ ҷо мегирад ва ё мусоҳибаи навбатии ӯро интизор мешавем. ҳамин тавр ҳамаи ҷуфтҳои даври чорякниҳоӣ маълум шуданд. Нидерландия бар муқобили Аргентина рақобат хоҳад кард. ин яке аз ҷуфтҳои хуб дар ин давр аст. классикои чемпионатҳои ҷаҳон ҷуфти дуввум Хорватия ва Бразилия мебошад. бразилиҳо бо хати дифоъи мустаҳкам вомехӯранд. барои рақсҳои худро кардан бразилиҳо бояд ин хати ҳимояро рахна кунанд. рақобати дигар байни дастҳои Англия ва Фаронса сурат мегиранд. имкониятҳои Саутгейт ин ҷо хуб гуфта мешавад. бозии чоҳуруми марҳилаи чорякниҳоӣ байни тимҳои миллии Марокаш ва Португалия сурат хоҳад гирифт. финали Аргентина Португалия аз эҳтимол дур нест. дастаи нави Адама Траоре метавонад Тоттенхеми Англия шавад. намояндаҳои шаҳри Лондон мехоҳанд дар равзанаи зимистона ба ин масъала диққати ҷиддӣ бидиҳанд. шумо боре ба суоле дода шудаед ки айни ҳол Адама Траоре дар куҷо бозӣ карда истодааст. шояд то ҳол фикр кунед ки ӯ дар Барселона аст, аммо ин бозингар аллакай фурсате пайдо карда то ба Барселона равад ва боз ба сафи Вулверхэмптон баргардад. шояд тавандозаи футболбози испанӣ ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта бошад. ин албатта аз бозиҳои навқадар ҷолиби футболбози мазкур мебошад.
осебҳо ва омилҳои дигар боиси он шуданд ки дар мавсими ҷорӣ адама аз назарҳо дур монад. Қарордоди ин футболбоз бо Вулс тобистони мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасад, вале то он вақт гургон ният доранд ки ин бозингарро фурӯшанд. Гуфта мешавад ки кӯшишҳои Вулверхэмптон барои тамдиди шартномаи футболбози испанӣ бебарор ҷамъбаст шуданд. Ӯ мехоҳад дастаи худро иваз кунад. Дар баробари Тоттенхем дастаи Лидс ҳам талабгори ин бозингар аст. ҳатто мегӯянд ки Лидс маблағи ба маротиб бештар аз Тоттенхемро ба Вулс пешниҳод карда нақшаҳои лондониҳоро барбод додани аст. Гонсало Рамош номи худро вирди забонҳо кард. Иқрор шуд ки то бозии Португалия ва Швейтсария шумо ин бозингарро намешнохтед. Ӯ дар як бозӣ ситора шуд. Аввалин хетрик дар ҷоми ҷоҳонии соли 2022 Рамошро ба ситораи дурахшонтарин табдил дод. Футболбози номбурда танҳо 21 сол дорад ва дар дастаи Бенфика бозӣ мекунад. Аслан кори Бенфика дар мавсими ҷорӣ хуб аст. Онҳо дар чемпионат бебох рафта истоданд ва бозингарони ин тим дар ҷоми ҷаҳон корномоиҳои бузург карда истоданд. Рамош дар плей-офф хетрик мекунад. Отаменди дар хати Аргентина рақобати арзанда дорад. Энцо Фернандес хати нимҳимояи Аргентинаро аз мушкилиҳои бузург раҳо дорад. чунон меномояд ки бозингари дигари Бенфика Жуао Мариоро барои бозиҳои навбатӣ мондаанд. Баъд аз чунин бозии олӣ дастгоҳи топ таваҷҷӯҳро ба Рамош зиёд хоҳанд кард. Флорентина Перес шояд аллакай 100 миллион гирифта дар Португалия қарор дорад. чун Рамош португалӣ аст, бояд интизор шавем ки аввал ин футболбоз дар Вулверхэмптон бозӣ кунад. метавон Бенфикаро бо кор кардани 50 миллион евро ва фурӯхтани Рамош ба Вулверхэмптон табрик кард. дишаб кули варзишгоҳ номи Рамошро баланд мегуфтанд. ин аз ситораи нави футбол дар осмони футболи португалӣ дарак медиҳад. Реал Мадрид истеъдоди навро аз Бразилия ба Мадрид меорад. сухан дар мавриди бозингari 16-солаи бразилӣ Эндрик меравад. бо мо шумо ин бозингар шинос нест, вале ӯ яке аз чеҳраҳои асосии айни ҳол дар бозори футболӣ ба ҳисоб меравад. кули ҷаҳони футбол барои ба даст овардани ӯ мубориза бурда истоданд. Эндрик танҳо 16 сол дорад. ӯ дар чемпионат байни наврасон ки кули талантҳои бразилӣ бозӣ мекунанд беҳтарин футболбоз шуд. дар ҳайати ҷоизадори ҷоми Либертадорес ба задани 2 гол дар аввалин бозиаш даст ёфт. Фабрицио Романо аллакай хабар дод ки то трансфери Эндрик ба Реал Мадрид танҳо як қадами дигар мондааст. гуфта мешавад ки барои ҷалби ин бозингар мадридиҳо 70 миллион евро сарф хоҳанд кард. бисёриҳо ин нархро барои бозингари 16 сола калон медонанд. дар вақташ Реал барои ҷалби Винисиус ва Родриго ҳам 40 миллионӣ сарф кард. акнун онҳо бозингарони калидии даста мебошанд. аз Бразилия то 18-солагӣ бозингар бурдан мумкин нест. барои ин мисли Винисиус ин футболбоз дар 18-солагӣ ба Реал меояд ва шояд сараввал дар Кастилия бозӣ карда пас он ба дастаи асосӣ ҷалб шавад. дар Реал скауте бо номи Калафат аст. бозингаронро аз Амрикои ҷанубӣ ӯ ба Реал меорад. агар ӯ гуфт ки бояд Эндрик ба Мадрид оварда шавад, пас Перес ҳатман ин бозингарро ба сафи гарозмониҳо ҷалб хоҳад кард. ба ҳамин тамом воидам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.